ассалому алайкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай вақтотон хуша. Имрӯз ана 14 октябри соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 110 сомонӣ 1000 рубл 110 сомонӣ будай. ҳама каса бардуи азиз подписчико дига созен ухи мардами ғариб ҳама каса созен тинҷаин зинда бошен. дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ, биққаи фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем ки ҳози ҳамаша барои шуморо нархушона гап мезанем. беҳад видеои зурай то охири видеоро тамошо кунен. фақат бардуи азиз барои дастгирии мо як дона лайки бепала биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. ай ҳами канали мо ягон рӯз хонаҳай, заминай, квартирай, мошинай ягон рӯз ягон чӣ мехарем. ва бардуи азиз агар ягон кас реклама дошта боша номерои ма дар рӯи экрани шумо нависагиай дар WhatsApp шурӯъ кунен. мо дар видеои оянда насиби иншоалло рекламаш мекунем. Анака мерем осуса. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرای اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها و همه ایقافای کار اینا با گراژی تاچکا داشتن نیستن. سلام علیکم ساده بچه‌ها. اینا تازه ایدرونی کار من با شما برنامه گرفتم برادرها را کار کردن سر بلند باشه لبای بچه‌ها لبای اینا سلام علیکم اینا برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زنده کار خوب باشه زندگی خوب کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. اینا برادرها را خموشانه میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانم بود باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بول میکنن جوری میکنن بودن. анака бачаёча пол ништа ва иса биги ки сауду тиҷи ай радио да тез гап мезана як хел гапоша намефаҳмӣ ва фикр мефаҳмӣ зинда бошӣ. бардуи азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи носири хисрав номи пешинаш ноҳияи шаҳри туз кӯчаи муротепа 30 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ 4 дархона ремонт дора мешавад бидрои зиндагӣ кунӣ бо 5 дархонаи дига фундаментош рехтагӣ мега отделна обу свеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош лоҳия сертификат доштаи ошхона баня ҳоҷатхонарам дора. бардуи азиз нархи хонара 200 000 сомонӣ мега 200 000 сомонӣ ба пули урусӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам ва ҳами ака гуфта ки ана дукомната квартира ай шаҳри душанбе то 280 000 сомон ам боша мехарам. мақсад бардуи азиз нархи хона 200 000 сомон ва ҳами акада квартирарам дар кор буда ай шаҳри душанбе то 280 000 сомона мехара. марҳамат бардуи азиз занг бизанед. мегӯянд ки мо мошинхар хонахар нестем фақат ҳами чакчакҳои хита гӯш мекунем. подписчикои ма дар комментария менависанд ҳами гапа. бардуи азиз ана мошин ин мошини раисӣ айне ки ин мошина мегирӣ фақат ҳами раҳи дроз дамераи комфорташ зурайда. бардуи азиз номи ин мерседесай мерседес зайчик соли баромадаш 1997 солои навшай сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 дора. гӯш кардеси сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 доштаи мотораш ди объёмниай моторои простои нест моторои ди объёмни замина мекана бовар куненда. коробкаш механика яксола ҳуҷҷат дора 1 сол ту метавонӣ ки катагӣ кунӣ бигардӣ. утилизатсия дора каротки утил меган ку утилизатсия дора балонош 80% 4 дар электропакет кнопкара меҷиқи треза хидаш поён мехамба. краскаш навай бардуи азиз дар видео дидесен мошин ранги вагониай мошин вагони ам бигем хато намекунем. дӯстони азиз мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар пешина қурғонтепа нархи мошина 45 000 сомонӣ бовар куненда. нархи як опели хечибекш гуфтесай. бардуи азиз шумо метавонед ки ана 45 000 сомонда мерседес зайчик бихарен 97 сол. номерои телефонаша занг бизанед маслиҳат кунед ба пули урусӣ 406 000 рубл мешидай.
бисёрах мегӯянд ки ана акай савдотиҷи ягон квартираи арзон ғелтид хап дам ватсап ма дарои ки охи бардруи азиз мо вақти хелира надорем хап дам дар ми канал мемонемаш агар подписатсия кардагӣ бошӣ инами квартирара ҳозир метавонӣ ки бихарӣ ҳами числада бардруи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи сино рӯ парои сирк доми 4 этажа якхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 28 метри квадратияй ремонти квартира навай бардруи азиз ремонти замонавӣ кардагӣ обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои квартира 100%. Квартирара вақти фурӯхтан ба чизи чораш фурӯхта мешавад ҳамаи чизош меиста бардруи азиз нархи квартирара 380 000 сомонӣ мега 380 000 сомонӣ. Касе харидор бошем бардруи азиз занг бизанем мегӯям ки номерои канали Саудотиҷи бачаи очкидор гирифтам ба шумо арзон мекуна 380 000 сомонӣ. Занг бизанен дӯстони азиз. бардруи азиз касе ки дар видео лайк мемонад дар комментария Саудотиҷи ба пеш менависа ва касе меҳмонай подписатсия мекуна ҳамин видеора 10 нафар да поделитсия мекуна рекламаи ҳамон одам ройгон мешава. гӯш кунем бардруи азиз ҳамин шартора бикунем ки лайк меҷиқен ана дар комментария Саудотиҷи ба пеш менависен ҳамин видеора 10 нафар да поделитсия мекунен ва подписатсияра меҷиқен. марҳамат бардруи азиз ана дастгирии шумо пешравии мо дастгирӣ кунем бардруи азиз ин рақамҳои ма дар ватсап шурӯъ кунен чизе ки реклама дорен мо барои шуморо агар подписатсия кунен ҳамун гуфтагиҳои мара бикунен ма ройгон реклама мекунам чизе ки дошта бошен баъд ая реклама хонаҳои бепулда мегзарем. салом бонувони азиз фурсати он расид ки ман худро ҳамчун тоҷикзане ки унвони бриллиантови мастеро дар ширкати атомии корея соҳиб гаштааст шинос намоям. исмам шоира тӯли 1 сол аст ки аъзои ин ширкатам ва бо сари баланду дили пур ба шумо мерасонам ки беҳтарин ширкат беҳтарин кор беҳтарин маҳсулотҳо барои зебогӣ барои саломатӣ ва дар навбати худ даромадҳои пулиро аз ширкати атомӣ гирифта метавонед. маблағҳое ки айни ҳол дар навор мебинед ин ҳама самараи меҳнатам дар ширкати атомист. бонувони азиз айни ҳол маоши якмоҳаи ман аз 200 000 рубли русӣ иборат аст. бо дараҷаи фаъолияти кориям рӯзторӯз маошам зиёд гашта истодааст. бонувони гиромӣ метавонед бо ширкати мо ҳамкорӣ намоед ва хусусан худи ман шоира роҳу равиши кор ройгон меомӯзонам. барои маълумоти пурра оиди кор метавонед ба рақамҳои рӯи экран занг бизанед. бардруи азизам хаста набошед мегзарем ба 4 миллиони имрӯза як трактори арзона гап мезанам бардруи азиз беҳад чизи дар кори айда. трактори фурӯшӣ моделаш Т40 ана сӯзишвории саралка мотораш мега 100%, коробкашам 100% будай дӯстони азиз аями ҷош завадид мешава. ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай баллонош 60%, мини комбайнам дорад дӯстони азиз. мақсад ҳамин трактори Т40 қатиш мини комбайнам дора. дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Балҷивон нархи ҳамин трактора 29 000 сомонӣ нархш будай ба пули русӣ 262 000 рубл мешава. касе харидор бошем бардруи азиз занг бизанен барои нархиш бо муомила дора. дӯстони азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам як биқаи фурӯшиам ҳаст амура гап мезанем бардруи азиз. марҳамат гӯш кунед срочни фурӯшӣ будай срочни сумаш дар кора дӯстони азиз ана биқаи фурӯшӣ швед карпаншам мисол мегуфтияна швед хай мисол бо касе ки мисол ами ана биқара медонад дӯстони азиз фаҳмидем ки ма чира гуфтесам швед карпан. дӯстони азиз ана нархш мисол бо маслиҳатай мега яъне ки нархиш дагаварнои нархша мисол занг мезанен ай соҳибаш мепирсен қарор дорад дар ноҳияи кушониён дӯстони азиз номерои телефонош аст номерош кор мекунад дар ин рақамҳо ватсапам дора срочни дӯстони азиз фурӯшиай нархша занг мезанен мепирсен. дӯстони азиз ана як акадаи шаҳри ваҳдат квартираи иҷора дар корай домои кӯҳнай навай фарқ надора мега то 500 ё 1000 сомонира боша мешава. касе ки бардруи азиз ай шаҳри ваҳдатен мақсад ягон шунос тон ягон квартира дошта боша
ами якада мақсад квартира бита квартира иҷора мешина яка то 500 ё 1000 сомонира боша мешава. номерои телефонаш ватсап ҳам дорад. дӯстони азиз, касе ки квартираи иҷора доред дар шаҳри ваҳдат срочно ами якада занг бизанед. бардорои азиз, касе ки дар Россияем бо диққат гӯш кинен, як ана хундая гап мезанам. гурӯзавои хундай дӯстони азиз гӯш кинен. мошини фурӯшии ана гурӯзавои хундай соли баромадаш 2006, сӯзишвориш дизел, мотораш 115, коробкаш механика, пробегаш ана 63308, адрес бардро Москва, Одинцовский район дабудай, нархаш 2 миллиона 200 000 рубл. балонош 80%, ҳуҷҷатош 100%, хадавои шамсоз дӯстони азиз, ана адрес Москва, Одинцовский район, 2 миллиона 200 000 рубл. ба пули сомонӣ чанд қамеша дар рои экран нависагим, номерои телефонаш ватсап ҳам дора. бисёри подписчикҳо гуфта буданд ки аз шаҳри Душанбе ягон хонаи арзон бимон. марҳамат бардорои азиз, ҳамин хонае ки дидесен срочни фурӯшие. касе тамошо кардесен бо диққат гӯш кинед, срочние. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. ана 2 сотиқ заминае, 2 дархона кардагӣ, ремонти хонаҳо миёнае, ову свеч мега ҳастае, ҳуҷҷатош 100%, ошхона баня ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкам кардагӣ. нархи хонара дӯстони азиз 210 000 сомонӣ мега. ин территорияро дар бардорои азиз хона мақсад ин нарх дар қӣ наёфтан, не ки якада срочни сум дар кор будай, барои ҳамон арзон фурӯхте саиш 210 000 сомон. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. як мошини арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. дӯстони азиз, мошини фурӯшии Toyota Corolla 1 соли баромадаш 2007, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. объем мотораш 1.5 литра, коробкаш механика. як моҳи дига ҳуҷҷат доштаи, балонош нав, краскаш нав, полировка кардагӣ, чихолои 1000 сума задагӣ. дӯстони азиз, хадавоиш созай. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5, нархи мошина 80 000 сомонӣ мега. дискачоршам фасони зуруб дӯстони азиз, краскаш нав, балонош нав, полировка кардагӣ, чихолои 1000 сума задагӣ. дӯстони азиз, чихеле ки мисол бо павтор кардесем. мошин дар ноҳияи 5, нархи мошина 80 000 сомонӣ мега, бо савдо мешава. ханам хеле бачаё ча гал хор дошта ту надонистӣ. зинда бошӣ бардорои азиз, камкам ана чақчақ мекунем, шӯхӣ мекунем. ин гапҳои мо тиллоӣ айне ки ин гапҳои моро бо бисёри бардоро ана бисёри каналдоро медиздана дар каналҳои худшон мемонанд. барои саудотеҷи кароли ютуб саудотеҷи кароли гапзанай хай не хай баҳора дар комментария бинависен ку мисол кароли гапзанам ё кароли ютубам. комментария ҳамин видео да бинависен бардорои азиз, лайк, подписатсия рабжиқен, дар комментария саудотеҷи ба пеш бинависен ва агар ягон кас мошин, замин, хона, квартира дошта боша, ин ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp роӣ кунен. мо 24 соат дар WhatsApp виситием. ханам хеле бачаё ча камкам шӯхӣ мекунем, чақчақ мекунем, бози қавақҳоро бидозем. баъд як хелеш мега ки яка актёр боша, кинои Вандамда, яка сериозне. барои он бардорои азиз камкам шӯхӣ мекунем, чақчақ мекунем. хулоса бардорои азиз, ана видеоя додара кунем, шароитотон боша, имконият боша, ягон сомония, ягон рубли ёрдамш кунем барои дорувош, мисол бо барои ҳамин додарак ягон чӣ мешава. марҳамат, тамошо кунен додарака, ягон чӣ дастгирӣ кунен, ёрдамш кунен то видеоҳои оянда. бардорои азиз, худованд нигаҳбонтон боша. хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидае, баъди сирх шидан сиёҳ шидае. дигар илоҷиш наштия, дидан ки мисол почааш сиёҳ шидае, почааш аз зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд.
рафтагия барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. Номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардоро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.